дар ҷамоати Шугнов ки дар ноҳияи Ховалинг ҷойгир аст 10 корхона ба коркарди тилло машғуланд. ин яке аз бузургтарин корхонаҳо дар минтақа аст. тиллои истихроҷ шуда буҷаи давлатро пур мекунад. аммо қарзи ин корхонаи бузурги тиллобарорӣ аз шабакаҳои барқ қариб ба 3 миллион сомонӣ расидааст. қарзи барқи корхонаи тиллои тоҷикро бояд вазорати молияи кишвар пардохт кунад. вазири молия қарзҳои барқу коммуналиро як чизи ҷузъӣ хонд. ҳатто ӯ намедонист ки қарзи корхонаҳои зертобаи вазорати молия чӣ қадар аст. имрӯз уҳдадориҳо байни корхонаҳои азими давлатӣ бо барқи тоҷик бо хоҷагии манзилӣ коммуналӣ ва дигар уҳдадориҳои байни субъектҳои хоҷагидорӣ ҳастанд. шояд мавзӯи баррасии ин нишасти матбуотӣ набошад ва агар чунин ҳолат ҷой дорад, албатта мо корхонаи дар тобеати вазорати молия ҳаст ва албатта баррасӣ мекунем. зам шудани қарзи барқ 3 маротиба боиси хомӯш кардани барқи корхонаи тиллои тоҷик шудааст. раҳбари шабакаҳои барқи Ховалинг гуфт ки ваъдаи пардохти қарзро гирифтаанд, аммо то ҳол ин ваъда иҷро нашудааст. مخری داشتیم و یه وعده دادن که مکتوب میکنیم که از وزارت به وزارت حسابی کرده شود و این وزارت لیکن طور نشده است. کارکرد تیلوی شوگنو در آخر عصر 19 از جانب حکومت پادشاهی روسیه به راه مانده شده است. تیلوی شوگنو از بهترین نوع تیلو در تاجیکستان می باشد. دوران شوروی تیلوی شوگنو مستقیم به روسیه انتقال می شد. محمود جان رحمتزاده، آزادی، ناحیه خوالینگ.